Салому алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи комментай хатона нигоҳ кунед. Соат 5. Монанди як бародар гуфт ки короче очам рафтай орнестай макарон харида. Барое ки дигар студио шасми запис кардесан, а як ҷиҳат хубае ки ҳар хел МС шифане реп намехона. Да уҷа сабт карда, ера сабт мекунам. Салом дӯстони азиз. Шумо агар дар Федератсияи Россия, яъне дар шаҳри Москва қарор дошта бошед ва аз ҳуҷҷатҳои худ танқисӣ мекашед, шумо граница гузаштан мехоҳед, пас ба ширкати Ҷаҳон компания муроҷиат намоед. Ҳар рӯза раиси сафар аз метро Домодедово ва нафароне ки ҳуҷҷатҳояшон камбудӣ доранд ва ба назди метро Домодедово омада наметавонанд, шумо муроҷиат кунед. Ширкати Ҷаҳон компания шуморо аз наздиктарин метрое ки шумо онҷо зиндагӣ мекунед, шуморо аз онҷо мегирад. Мошинҳо барои хизмати мову шумо Hyundai Starex ва Toyota Land Cruiser. Рақамҳо барои маълумот дар рӯи экран. Ба хости худо шуморо ба граница бурда ва ба ҷои хостаатон меорад. Ва агар хоҳед ки ба шумо тахфиф гардонанд, пас аз номи канали мо муроҷиат намоед. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи комментай ва мо ҳамин барнома дорем. Шумо да ҳамин видео, ҳамин хели видеода агар комментар нарисем, мо ҳамора мехонем, ҷавоб метем ва агар ки саволотон интересни боша, ҳамода ҷавоб метем. Ва ҳамаи бародарое ки мора суханои хуб меган ва мо ҳам чора намехонем, ҳамаи узр мехоҳем, чунки фикр мекунем худмона таъриф кардан чӣ кардан камтарак нодурустае. Сар мекунем ай мастер шеха ва гуфтанем ки кадоме мехоҳад 20 сомонӣ кор кунад, ба рақамҳои 901 10 00 11 муроҷиат кунед ва 20 сомонӣ кор мекунед. Акайдори худо Айзик Лил Ҷовид ва Мастер Азия куҷо шидан ки дигар нестанд. Айзик студияи Авлод Медиа, звука студияи Авлод Медиа давози кор доромадай ва Мастер Азия студия Ралика ба фикр звука режиссёриш Мастер Азия мешава ва рӯзҳои наздик ака интизор бошен ки бачаҳако чӣ хеб бо баромадошуна бисёр мекунад. Необычный ТВ гуфта 23 минута 42 секунд тамошо кардам, саволи мада ҷавоб надодӣ. Савол дар Тоҷикистон чӣ ба пранк намешава ки против? Бародари гиромӣ, дар Тоҷикистон пранк мешава, лек пранкое ки тибқи ба ҳамун шарту шароити Тоҷикистон мувофиқат мекунад. Яъне ту як касе сёмка кунӣ дар интернет партой и ай рӯи қонун чӣ ва он метавонад борои ту шикоят кунад. Ин чизоро агар риоя кунед, пранк свободно мумкина. У пранкое ки мекунам бисёрш конфиденциальности ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистона нарушад мекунам ва барои ҳамун худо нигоҳ кунед, силфа накунед, чунки силфа подозрительный метавонад. Имон 0707 Далиев гуфта дори худо мегӯм ай Россия равам хатия чахчах кунем дар ягон қиртобхона ки қиртоб шуд тӯрӯзӣ. Бародари гиромӣ, ман бениҳоят ди гап да хирсандам ва мехоҳам ки биёй чахчах кунем ва як қиртоб шуд ма, чунки ҳамун сумера ки ма дар қиртоб расход мекунам, ҳамун просмотрои ту уже ҳамун сума кор кардагия. Раҳмат ки тамошо дори барнома. Любой вақт биё брат мерем як қиртоб мехӯрем ва қиртоб даже камӣ мекунам, барои ки у просмотрои ракта кардагии 100 қиртоб да меарзад. Билоҷон гуфта дори худам чӣ ба репои Мариора гӯш намекунем. Марио гада зур мехона. Мариора салом бугӯ. Бародари гиромӣ, ман намедонам барои чӣ гӯш намекунӣ репои Марио. Марио репои зур дора ва мо маҷбурӣ бисёри вақтам даже гӯшам накунем, маҷбурӣ гӯш мекунем, чунки бародармоне дар ҳамин ҷай репоша мемона, монтаж мекуна, ягон кор мекунам, по-любому дар гӯшмон мераса ва репош бисёрш направление дора ва тематика доранд. Яъне аввал мақсад мегузора, баъд реп мебура. Просто реп намебура, ҳамин қадар плюс дора. Марио саломат гуфтесан. Ассалому алайкум. Имон 0707 Далиев гуфта дори худо давай барномат гуфтам галстук надорӣ, гуфти оли мебандам. Кани галстукам. Бародари гиромӣ, узри зиёд имрӯз шанбеай ва ман хиёл кардам ки имрӯз дарс несай, омадам ки на дарсай, барои ҳамун ҳозията галстукам меорам. Галстук татте брат. Ина бародари гиромӣ, ина иҷозат аст ки барномаро давом кунам брат. Ина галстука под цветай бу. Ана чит Имон 0707 Далиев, ина суханта дар замина мондем ва галстука бастем. Дальше мерем. Сафармурод азиз гуфта дори худо ту чанд қопча орд харидӣ? Бародари гиромӣ, ман ягон қопча орд нахаридам, чунки рафтам орд бисёр буд, гуфтам значит овоза будай гӯшт харидам 400 сомонда.
монанди як бародар гуфт ки короче очам рафтай орнестай макарон харидай хесе омадай умархон ғаниев гуфта як гапат надорум зинда боши радно як савол дорум та як барнома доши репер номалум чок каденш раҳмат бародар барои суханои хуб гуфтан ва барномаи репер номалум ранг яму худаш номалум шид яъне просмотр намегирифт ва аз ин сабаб кадом барномае ки 5000 кам просмотр гирифт значит рамо маҳкам мекунем хаша бидонем рои наҷот салом брат марио ма ҳами коммента 5 бор шид менависам ҷавоб наметем ман мехоҳам дар ibtiҷои кор дорам как актёр мегирен ё не ма ғарибӣ дарем бародари гиромӣ мо ҳамкорӣ қатъиян мекунем ва агар ки истеъдоди бениҳоят хуб дошта бошӣ бале мегирем лек иҷа як кори дигае ки бо ба ҳамеди кор наша ай ғарибӣ бихези биёй ва яке мо кор нагирем ва дабало бимонӣ барои ҳамун агар кадом вақте ки тоҷикистон ба хоҳиши худ омади атобухи баъд чахчах кунем санатор шарипов гуфтай салом акаи доихдо мегуфти ака ҳамин махаҷ ки ҷо шида боша махаҷ ҳозир як дукон дорад дар москва ва чӣ тайёр мекунад шаурма тайёр мекунад ва ба қариба ба фикрам нивни хачара мегзара шаурму хачу нею шаурму махачу менависад беҳрӯз гуфта доихдо мефорад вайник табини ранги хиттай форад суратоша партомад ранги хидат ходдог хракай 24 соат бале брат равонашка ку бинем бародара бинем ку ранги ма боша гаса ходдог бизанем алиҷон ёров гуфта бисёр ёда бо раи марио президентсан илмҷӯӣ аяне шона гузашт бо болотар пеши хидат омадай олям хид надорум гапи гуфтагита лек марио айшон нарафтай марио қатъи шон дар соҳаи реп рафта омадора ва дар соҳаи бародарӣ рафта омадора қатъи ма соҳаи корай мо кору фаъолият мекунем ҳамкормай ва якҷоя кор карда хонаро таъмин дорем ва фикр мекунем пешшон ягон ҷо нарафтагиай абдусисм гуфтай беаҷи коргари хитай ё ки худаш ба хичае ӯ худаш ба хичае ӯ коргари ҳеҷ кашида наметавона ӯ даходе ки ӯ дора мара зур намераса ӯро илик доданда алиҷон ёров бой бор гуфтай братани марио чум акаи худо чиба як бор дар ҳаёти худтон видео намекунен яъне якҷо сар карден хай канал шуден интервю бародар гиромӣ дар канали мирзо яъне алиҷон кадагем алекда дар канали ба фикрам рустами кал кадагем ки гап задагем с чего мы все это начали туда-сюда барои ҳамун фикр мекунем ту худат просто надидай ва ман қариб ягон коре ки зур накардам ки чтоб фоида ба мардум бошам чӣ коре кардам барои манфиати худам кардам бародарҷон фикр мекунем не стоит интересоваться кардан ами зиндагии мадам хад зиндагиам нест муҳаммад ахмедоа гуфтай акаи доихдо ами комменти мара бо нахонди илтимос пур ай бачаакҳои ошиқ ки чи баъд дар аввали репшон арӯз ча ақорат мекунад баъд охири репшда мега любой хелбиё қабулат мекунам сабабаша пурс фикр мекунам и системао айн пеш буд чунки ман даё дорам ралик хеле трекам дошт баргард нилуфар духтари ёно духтар хеле гапҳо бисёр буд ва бисёри реперо бале рост мегӯй лек ҳозир ҳамин чиз кам шидагияку ва сабаби асосии ҳами хеле темаҳо бисёр шудан и худтонем бародаро вақте ки шумо ҳам хеле репора гӯш мекунен худтон лайк меонен ва реперо мебинанд ки актуалин темае баъд дар бораи тема мехонанд агар ки шумо ҳамин чизоро қабул накунен миген намешавад намекунанд бовар кунен ягон кас намехоҳад реп бихонад ки як просмотр бигирад ҷурик сашо гуфта ана гапат маъқул шуд брат стёпа қатъи як суҳбат гузарон мо ҳама интизор мешавем бародари гиромӣ агар ки ман пеши стёпарам барам қатъи маъруф мерам ва сабт точно намешавад дар уҷа сабт кардагиро сабт мекунам дар рӯйхати афсарои қаторӣ барои он бародар эҳтиёт кардан дар корай рафтем бародарро хабар гирифтем мегем ки рафтем хабар гирифтем но сабт кардан точно наметавонем балки уҷа дар гуфтам ку сабт кардагиро сабт мекунам ҷурик сашо гуфта ана гапат маъқул шуд хаямдай короче марио чота перепутаткай як гапа дада ҷо мондай соати даста якҷо гирифти ака фақат нав падаркай брат фарух айку дар кинои мирзо ислом ҳаму буд ва ман гуфтам як бор теку дар даст монмуш ва аз байни 2 сол гузашт олиам дар даст май
дальше мерем. Умархон Ганиев гуфта ки худо ага даёд дошта боши соли 2018 шон гуфта буда ки та мара зиди макадести гап дар бораи батл буд ту киёра зиди шон хезондаги будди ҳамун вақт ту дар шон натури зид будди короче гуфти русош ду ответа мо мехостем ки реп интерес нишава мехостем ки реп конкуренсия дошта боша мехостем ки дар реп ду қува боша барои ҳамун аз тараф аз сабабе ки мо хати бароншон рафтомад доштем хати нигеро рафтомад доштем мо зиди во иёра мекувондем яъне дар репафта вақте меомадан дар бораи шон ягон гап мекувондем мефтем шони хеле уфтагати чи гуфтани баъд ё ягон гап мегирифтем ва ҳам хеле шумиха сазаат мекардем баъд во ответ меёдан ё ответ меёдан ва реп интересен буд ва сабабе ки ҳози ҳамин корро накардесем ва ҳози реперо ҳама дар каналҳои худшон кору боршона пеш бурдесам реп не интерес нишидесай яъне реп барои мухлиса ҳози интерес нест яъне هیچ کار هیچ نمیگه اما چیزی که در کامنتر می‌نویسن همواره خوندم برای همون واقعی سبب مقصد ما برای رپ زنده کردن همین کارو بود یوئوس الیاسов گفته سلام مکه خودم مخلص رالی که مکجون همون رالی که بگو برای جدوشاوی زندگی بخونه اکجون التماس ما اتفتا انتظارم برادر گرامی با فکرم رالی که خیلی تمونه میخونه چون که اولی وای زن نگرفته و جدوشاوی не в его интересах ҳозир фақат ҷидошавии арӯсиро мехонад ҷидошавии зиндагӣ агар гузанишу вали вақтиш мераса баъд мехонад ягон каса история агар буга сулаймон рахимов гуфтай ака ранги ҳамун аввала репа кун итари ҳеҷ маънӣ надорад батлои аввала ворид ташкил кун в общем ҳозир ман ҳамин ответа додам ки мо ҳаракат кардем ки сайта обратно бениҳоят хуб кунем скоростша тенҷ кунем ва восстановить кунем ва дар уҷа ҳар як чизои система дадровардесем ки реп худаш зинда мешава бовар кунем ҳамун бюҷетша ҷудо мекунем реп худаш худша зинда мекуна агар ҳамун мақсадҳои гузоштагием бикунемш наҷибулло қурбон гуфтай решод биреза як барномаи хуб ташкил кард барномаҳоро тихтон агар наида бошем дар ютуб чӣ коре буд мо попробовать кардагем любой кор кардагем ва кадомеш ки просмотрош мехезан давомш метем ва меғалтан маҳкамш мекунем чунки ҳамаи сарф дора расход муҳаммадҷон хушвақтов да кард ту номери яки номери як да чӣ брат да хӯрдан да паридан да хоб рафтан да дурӯғ гуфтан да чӣ именно ҳамеша нагуфти браҷон аз маъруф аймарио хоҳиш мекунем ки хеле комментариое ки бисёр паҳлуан қабул накунанд чунки ая тараф приятне ая тараф чо мегӯи мош дигар тарафо мехост гуфтан ҷон ғулом гуфта 5 сол пеш та аҷидат мекарди ҳамин уравини барона мо мақсад гузошта будем мо ҳаракат карда будем ва барон ҳамун вақташ мақсади худаш ба ин буд ки дар реп номи худша бигзора ва тонист номи худша гузошта ва фикр мекунем ҳо татшот гуфта битмекерро паддержка намекунем бисёр чотки битмекерро ҳастан например кия кабир худаш репери соз ҷи битс урам репери чотки бо битмекера бо аники битса мега бо реп в общем битмекерро дастгирӣ кардан камтар сарфи калонтар дорад чема реперро дами реклама кардан дар кори тамом а барои битмекерро реклама дастгирӣ кардан бояд ман бит заказ кунам его ва ҳозираш дар бюҷетам намераса лек ҳаракат мекунам ки дастгирӣ кунам чунки битмекерро уже фоидашон расидесам ба репиточи умедҷон яқубов гуфта салом бародару ҳуздор ачам видеотон навистам неки ҷавоб надодем мегӯм ҳамин видеои мекунен рости гап маъно надорад дальше хит кардам нашод гуфтагие ки барномаи стораи инстаграм намунен лек бародари гиромӣ барномаи канали репортал лайв ҳозир канали репортал ай 221 су бейни полностью отдельни персоналш отдельни шудагии одамош ҳамаша отдельни кардесем ва хоҳиш мекунам дар 221 су муроҷиат кун ва мегум бачакое ки дар 221 сум ва ӯро мегум ҳозир репортал монтажёрш отдельния режиссёрш отдельния главарш отдельния операторш ҳамаш отдельния 221 сурам ва дар репортал чизе ҳастай ҳамун маъруф дар муроҷиат кунем ҳозир роҳбари 221 репортала ва чизе мешава пешниҳод куненаш мумкин ки иҷрошон кунам ва дальше мерем ибодло раҷаъ гуфтай
бодлоев раҷа ва кайда худо может гол тиҷия сахт мехапи чота маъни накадестай баъд ҳамун кинои номус чӣ шид кинои номус сёмка кардаги определён ҷош мондаги чтобы дуюм сеюм чорум серияша брорем лек камтара гавзиям вазъияти кор дар голтиҷаи камтар систай чунки формати голтиҷаи дигаче ва мо дигачи бировардесем бароям просмотр нагирифтесай дар фикри ҳастем ва кинои номуса насиб карда боша 2-3-4 меброрем агар ҳамун фрагментоша сёмка кунем ҳаракат кардесем ки ҳамин кора тест кунем нуриддини амролов гуфта ҳами мфавик биёя бо корда қабулш мекунӣ мфавик ӯ коре ки меҳо қабул мекунем чӣ бани мо дар иҷа як қопча вакансия дорем свободна қабулш мекунем мисол барномае дорем ки ҳамун характер ҳамун харизмае ки мфавик дора полностью да ӯ соответствовать мекунад ва кино ҳастам бо гиргали гуфта чӣ ба як кас ба комментарияш сатсум брид неки навдениш значит дурӯғш кеем кидач кеем брат насиб карда боша ҳами сатсумара мат минид мекунем чунки чӣ дар кори расход зиёти браҷон зебосанам гуфта акай дохудо ҳами коре ки шумо мекунен дилгирикунанда нестай бале любой чизе ки бисёр бад давом кард вай дилгирикунанда мешава ҳамаи кор не толка як кор ҳамаш ҳар чиза бисёр бад давом доди дилгирикунанда мешава зебосанам гуфта барои чӣ гуфтем дар репортал кино мекунем не ки накадесен ин рептиҷи фақат ваъда метия тамом бовар кунен бародаро шумо чизеро хит кардесен ва ҳаракат мекунем ки уже и секретмонам хит карден и корборнам хит карден аи сипас дига ваъда натем саидҷон билолов гуфта мегум я советом бутам ҳами намеша ки полни коргарота обновид кунӣ мумкин чеҳраҳои навқати кор бо пеш барава ба фикрам ҳамун шаве ки ман фикр кардам ҳамун шава ми гапои ман дар хоби худ дуромад ва дар комментарий нависти мо ҳамаи каналомо отдельни коргаро отдельни команда кардесам ки чтобы ҳами як чеҳрае ки дар репортале 221 суд дида нашавад афзалшо гуфтай нав дар репортал як чизи нав дидем ки ҳамунрам дига намебирояд куҷо шид барномаи муҳориба талант муҳориба талант ҳамо ҳатминӣ накардагем муҳориба таланта ҷо кофтисем яъне як ҷо доштем аз сабабе ки бисёр бад ҳақорат кардан ҳамунҷо сармон кардем дига дар уҷа наметавонем ба мора гузаронда ҷо мекунем ака як ҷое бикунем ки чтобы расход надошта боша рафтану омаданаш салмони тигр гуфта кал чанд қашид шонем сира дар каналат надидем нестай қатиш ягон барномаи бобугӣ ҳамин шонем си фикр мекунам не балки шонем сира овардам ба иҷа қиндай ғарибачаи армонӣ гуфта дохудо ин марио дар ҳар моҳ 200-300 сомонӣ бити каса кунаш чтобы соли дига дига ғарибӣ биёену як консерт бимонем чӣ хелаям фикр мекунам москва да консерт мондан фикри хубае лек амур расходе ки дар уҷа мешава ҳаминҷа да ягон кори дига кунем бо хубтарае чунки бародарои ғариб дар уҷа кор доран вақт надоран омаданда си продакшн гуфтае дорихудо ҳамаи чӣ дорену студияи звукозапис надорен я студия кушои номша рептиҷи монем ва качествои зур қати запис кунем не ки нархиш қимат набоша барое ки дигар студиош асми запис кардесан а як ҷиҳат хубае ки ҳар хел мсиш фане реп намехона а як ҷиҳат дига ҳастанд талантҳои зур не ки пули студия надоранд даже браҷо ман нафаҳмидам ман студия шумо бепулаш кунам ва качествоша хуб кунам студияи качество хуб значит оборудование хуб мехарӣ ва ӯ уже бепул шида наметавонад ва қимата мешава барои ки ба студияи качественӣ минимум $10,000 дар ки студияра максимални крутое кунӣ ва фикр мекунам ман тарафдори студия доштан нестам ва барои ҳами овоз запис кардан дар ҳами видеостудиям дар барош ята кабинка соз мекунам ва кабинка аст просто губкавачш мекунем тамом овоз запис мекунем я такстар мехарем ки акг як микрофон мегирем тамом записш мекунем проблема нест ва ин буд охирон комментария ҷавобдодагии мо аз ҳаматон миннатдорам ки вақти хитона дариқ надониста гирифтен мо да фикротона баён кардем ва кадоми комментарияи шӯхиомез комментарие ки дар ягон масъала боша ва комментарие ки мо дар ягон дархост ё ки ягон шикоят боша мо ҷавоб медиҳем узри зиёд ай бародарое ки комментариҳои хуб менависанд лек мо ора намехонем чунки аз як тараф нодуруст ай вақте ки моро таъриф мекунанд ва мо дар иҷа бигем аз шумо миннатдорем вақте ки шумо моро ягон гапи хуб навистен мо рӯҳбаланд мешем ва коромона дувайное мекунем саломат бошен як кинои нав бировардагиам дар репортал тамошо кунем ки бачаҳако марғи дилшон нам бара ва хитона нигоҳ кунем соат 5